акнун чаро фарқиятҳои гуногун ҳаст, ман онро матраҳ мекунам. пеш ман фикр мекардам ки хуб бо ке нест, шояд дигаргунӣ дар ҳадис аст. баъзе одамон ҳадиси саҳеҳ мегӯянд, баъзе дигар ҳадиси заиф. Ин аст фарқият. ин ҷавоби ҳақиқӣ нест. ин шояд дар баъзе ҳолатҳо бошад. баъд аз во хӯрдан бо фуқаҳои зиёд, уламои ин мазҳабҳо, ман ба ин мисол ки тарзи навишт ё мисоли талаффуз кардан омадам. Пас ба ҳамин монанд ин мазҳабҳо ба кадом сабаби асосӣ фарқ мекунанд? аз рӯи омӯзиши ман усули фиқҳ вуҷуд дорад ки дар соҳаҳое ки возеҳ нестанд, қуръон мегӯяд машрубот ҳаром аст. дар ин фиқҳ нест. аллоҳ гуфт ҳаром аст, ин ҳаром аст. пас ҳеҷ кас дар ин ихтилоф намекунад ки он иҷозат аст ё не. ҷойҳое ки фаҳмиши гуногун дар қуръон ва ҳадис ҳастанд, он ҷо фиқҳ оғоз мешавад. пас то ҷое ки ба усули фиқҳ марбут аст, меъёрҳои гуногуне барои ҳукми фиқҳӣ додан мавҷуд ҳастанд. баъзе метавонанд 5 меъёр дошта бошанд, баъзе 6, баъзе 7, баъзе 9 ва ҳатто баъзе 10 меъёр доранд. муфассал муҳокима нахоҳам кард, чун вақт иҷоза намедиҳад ва барои нафари оддӣ фаҳмидан мушкил аст. ман танҳо чанд мисол меорам барои фаҳмиши беҳтар. фарқияти якум ин фарқият дар меъёрҳо аст. то он ҷое ки ба ду меъёри аввал рабт дорад, он як хел аст. меъёри якум дар ҳама мазҳабҳо, мактабҳои фикрӣ, ин қуръон аст. рақами як ҳеҷ фарқияте дар он нест. рақами ду ин ҳадисҳои мутавотир мебошад. ҳамаи мактабҳои фикрӣ дар ин боваранд ки меъёри дуюм барои фиқҳ ин ҳадисҳои мутавотир аст. ҳадиси мутавотир чист? чанд табақабандии ҳадисҳо мавҷуд аст. яке аз табақабандиҳо ин вобаста ба ровӣ аст, занҷири ровиён. ҳадиси мутавотир ин ҳадисест ки дар он ровиёни гуногун дар ҳар насл мавҷуданд. ин маънои онро дорад ки ҳадис аз тарафи ровиёни гуногун саҳобаҳои зиёд ривоят шудааст ки шуниданд ки пайғамбар гуфтанд. баъд насли дигари тобеин, зиёде аз тобеин буданд ки он ҳадисро такрор карданд. баъд табаъ тобеин ки зиёде аз онҳо ҳадисро такрор карданд. пас дар ҳар насл хело зиёд ровиён буданд. пас дар яке аз табақабандиҳои ин ҳадис вобаста ба ровӣ аст. ин шояд ҳадиси ғариб ё ҳадиси якзанҷира бошад. боз ҳаст ҳадиси аҳад ки танҳо як ровӣ дорад, дар ҳар марҳила танҳо як ровӣ. барои мисол, ҳадиси хело машҳур, якум ҳадиси саҳиҳ бухорӣ, умар радиаллоҳу анҳу гуфт ки пайғамбар гуфтанд: амалҳои шумо вобаста ба нияти шумо аст. ҳама ҷо шумо ин ҳадисро меёбед, дар бухорӣ, дар муслим ва дар дигар китобҳои ҳадис, аммо танҳо як саҳоба онро ривоят кардааст. пас ҳар марҳилае ки чӣ марҳилаи саҳоба аст ё тобеин ё таба тобеин, дилхоҳ марҳилаи ривоят, агар дар ҳар кадоме аз ин марҳилаҳо як ровӣ дошта бошад, дар ҳама ҳадис ин ҳадис аҳад мешавад. ҳамин тавр санҷири гуногуни ровиён аст, аммо ҳамаи онҳо ба умар радиаллоҳу анҳу тамом мешавад. баъд умар радиаллоҳу анҳу нақл мекунанд он чиро ки пайғамбар гуфтанд. пас ин ҳадиси аҳад мешавад. ҳадиси машҳур ҳам мешавад ки дар он 2-3 ровӣ аст ва ҳамин тавр чанд табақа мешавад. баландтарин табақа мутавотир аст ки як чанд ровӣ дорад дар ҳар марҳила. ба ин маъно ки ҳар марҳила ровии зиёде дорад, яъне шумораашон аз 4-5 зиёд аст. ҳар марҳила баъзе 20, баъзе 30 нафар дар ҳар марҳила. пас рақами якум қуръон мебошад, дуюм ҳадисҳои мутавотир. ҳамаи мактабҳои фикрӣ мувофиқанд ки дуюмин табақаи баландтарини далел баъд аз қуръон ҳадиси мутавотир мебошад. аз сеюм табақа он су, сеюм меъёри далел дар ҳар мактабҳои фикрӣ фарқ мекунад. баъзе 5 меъёр доранд, баъзе 6, баъзе 7, баъзе 10. дар баъзе мактабҳои фикрӣ сеюм меъёри баландтарини далел ин ҳадиси аҳад мебошад. то ҷое ки он саҳеҳ бошад, ҳатто аҳад аст, мушкил нест, он метавонад ҳадиси машҳур бошад, он сеюм баландтарин аст. баъзе мактабҳои фикрӣ мегӯянд не, сеюм баъд аз ҳадиси мутавотир урф мебошад, урфу одат, ки агар мардуми Мадина он амалро анҷом доданд ва урф аст, он сеюм мебошад, ҳатто болотар аз ҳадиси саҳеҳ ки аҳад аст. баъзе мегӯянд не, ин қиёс мебошад, ташбеҳ. пас мактабҳои фикрӣ дар тартиб меъёрҳои гуногун доранд. дутои аввал як хеланд, сеюма шояд ҳадиси аҳади саҳеҳ аст, баъзе мегӯянд не, урф аст, баъзе мегӯянд қиёс, ташбеҳ аст. дигар гурӯҳ чорум аҳад ҳадис мешавад. дар баъзе мактабҳои фикрӣ урф чорум аст,
аз сеюм меъёр сар карда он гуногун аст. пас дар асоси ин фарқият баъзе урфро баландтар мегузоранд. ҳамин тавр агар он дар қуръон набошад, агар дар ҳадиси мутавотир набошад, он дар ҳадиси аҳад аст. пас як мактаби фикрӣ ҳадиси аҳад мегӯяд, дигараш мегӯяд он дар дигараш аст, дар урф нест. пас ман бовар надорам, ман ба урф муҳимият медиҳам. урф муҳимтар аст. ҳамин тавр фарқият он вақте меояд ки ба кадом авлавият медиҳед. оё урфро муҳимтар мешуморед, ё оё ба қиёс аҳамият бештар медиҳед, ё оё ба ҳадиси аҳад зиёд аҳамият медиҳед. аз сеюм меъёр сар карда дар ҳар мактабҳои фикрӣ гуногун мешаванд. пас барои ҳамин дар кадоме ки шумо зиёдтар эътибор медиҳед, ҳамин тавр ҳукм фарқ мекунад. аммо ҳамаи ин ҳукмҳо кӯчаканд. чизеро ки мо бояд бифаҳмем ин аст ки мо бояд ҳамаи ҳукмҳои ин мактабҳои фикриро ҳурмат кунем, чунки ҳамаи ин чор мактабҳои фикрӣ бар асоси қуръонанд, бар асоси ҳадисанд, аммо зинаҳои муҳимият шояд гуногунанд. баъзе мактабҳои фикрӣ мегӯянд мумкин аст меъёр доранд. агар шумо дар бораи намоз гӯед, он бояд ҳадиси мутавотир бошад, чунки намозро пайғамбар дар ҷамъият хонд. қариб ҳама саҳобагон ӯро диданд. пас агар шумо оиди намоз ҳадиси аҳад оред, гарчанде ки саҳеҳ аст, ман онро пайравӣ намекунам. агар намоз бошад, далел бояд аз ҳадиси мутавотир бошад, агар не, ман пайравӣ намекунам. ин фикри онҳост. шумо метавонед розӣ бошед. мумкин аст шумо негӯед он ҳадиси аҳад аст, як саҳоба онро ривоят кардааст, он барои ман басанда аст, ин ҳадиси саҳеҳ аст, он меъёрҳои саҳеҳро дорад, ин ба ман басанда аст. дигар мактаби фикрӣ мегӯяд не, агар дигар масъала бошад, ман бовар дорам, аммо намоз хело чизи муҳим аст, пайғамбар ҳар рӯз 5 бор хонданд, он бояд ҳадиси мутавотир бошад. фикрҳои гуногунанд. пас чӣ хел фарқ мекунед? ҳамин тавр сеюм, чорум ва панҷум меъёри баъд аз ду меъёри аввал фарқ мекунанд. ин аст сабаби асосӣ ки дар чор мактаби фикрӣ фарқият ҳаст. шояд фаҳмидани ин барои одамон мушкил бошад. рақами 2. фарқият инчунин мумкин аст ки оё ҳадис саҳеҳ аст ё не. баъзе мегӯянд он ҳадиси ҳасан аст. ҳадиси ҳасан ин поинтарин зинаи ҳадиси саҳеҳ аст. баъзе мегӯянд не, он ҳадиси заиф аст. пас ҳадиси заиф ҳуҷҷат нест. он далел нест барои гуфтани он ки чизе фарз аст ё чизе ҳаром. он шояд дигар арзише дошта бошад. ҳамин тавр муҳаддисон шояд фарқ кунанд. ва вақте фарқ мекунанд дар чизи хурде аст. баъзе мегӯянд ҳасан аст, баъзе заиф. ҳасан поинтарин табақаи ҳадиси саҳеҳ аст. тартибгузории ҳадис бар асоси он ки ҳадис саҳеҳ, заиф ё мавзӯъ аст, худ табақабандии дигар аст. худи ҳадиси саҳеҳ 10 намуд ҳаст. баъд аз он заиф меояд, баъд мавзӯъ. вақт ба тафсилоти он иҷоза намедиҳад. пас дуюм намуди фарқияти фикрӣ дар фиқҳ ба ғайр аз дигар меъёрҳо ин аст ки оё ҳадис саҳеҳ аст ё заиф, каме ҳам бошад. сеюм фарқият дар фаҳмиши ҳадис аст. барои мисол ҳадисе аз пайғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам аст ки баъд аз рукӯъ пайғамбар рост шуд ва ӯ дастонашро дар он ҷое ки буд гузошт. пас баъзе аз мактабҳои фикрӣ, ман номашонро зикр намекунам, баъзе аз мактабҳои фикрӣ мегӯянд ки пайғамбар дастонашро рӯи синааш нигаҳ дошт. пеш аз рукӯъ дастон рӯи сина буданд. ҳамин тавр баъд аз рукӯъ хестан ӯ дастонро рӯи сина монд. дигар имомҳо мегӯянд не, пеш аз сар кардани намоз дастҳо дар куҷо буданд? дар бар буданд. пас онҳо вақте аз рукӯъ мехезанд дасташонро дар бар мемонанд. пас инҷо шумо мефаҳмед ки фарқият дар фаҳмидани ҳадис аст. ҳамаи онҳо розианд ки ҳадис саҳеҳ аст, аммо яке аз фуқаҳо бар ин аст ки ҳадис ба пеш аз рукӯъ куҷо будани дастон рабт дорад. дигар фақиҳон мувофиқанд ки он пеш аз шурӯъи намоз буд. ҳамин тавр фарқият дар тафсири ҳадис аст. пас якум ин меъёргузорӣ ки фарқияти асосӣ аст. дуюм ин аст ки оё ҳадис саҳеҳ аст ё заиф. сеюм дар фаҳмидани ҳадис аст. ба ҳамин монанд фаҳмиши гуногун дар ояти қуръон низ мешавад. барои мисол ояти қуръон мегӯяд ки вақте зан мерасад таҳорати шумо мешиканад. пас яке аз фуқаҳо дар ин бовар аст ки ҷисман расидан таҳоратро мешиканад. калимаи арабии масаҳа аз калимаи ламаса омадааст. ду маъно дорад дар арабӣ. якум маъно расиши ҷинсӣ, дигар маъно расиши ҷисмӣ. пас як фуқаҳо онро ҳамчун расиши ҷисмӣ мегирад ва мегӯяд расиши ҷисмӣ таҳоратро мешиканад. дигар фуқаҳо мегӯянд не, ин маънои алоқаи ҷинсиро дорад, расиши ҷисмӣ таҳоратро намешиканад. ҳамин тавр ин фарқиятҳо дар фаҳмидани маънои ояти қуръон аст.
پس از این سبب فرقیت ها چی به فرقیت در معیار باشد، چی فرقیت در آن که آیا حدیث صحیح است یا ضعیف، چی در فهمیدن حدیث باشد، چی در فهمیدن آیات قرآن باشد، برای همین فرقیت ها هستند و این فرقیت ها کوچکند. ما نباید روی آن جنگ کنیم. امروز ها ما میبینیم که از سبب این مسئله ها بعضی آدمان چند ماه یا سال تحصیل کرده اند و آنها میگویند که خوب فقه من بهتر است و فقط آن درست است که خطا می باشد. همه آنها فقیهان بزرگند، ما همه آنها را دوست می‌داریم، ما همه آنها را حرمت می‌کنیم. آنها حتی در بین خود وقت فرق می‌کردند آنها حرمت می‌کردند. آنها به نظر دیگر راضی بودند. چیزی می‌گفتند فکری من افضلتر است، این بهتر است، این معنای آن را ندارد که شما خطایید. اما امروزها تو خطا هستی، من حق. چیزی که من میگویم من هم درستم. گفتن اون که فقط من درستم مشکلی کلان است. یا میتواند گوید من فکر میکنم که این افضلتر است، این بهتر است، این را میتواند گوید. اما امروز من فقط درستم، تو خطایی. برای همین فشار و جنگ موجود است. ما مسلمانان باید متحد شویم. این مسئله های خرد هست، فرقیت ها هستند. در بین صحابه فرقیت بود. ما نباید بالای آن جنگ کنیم. ما باید امروز راضی باشیم، موافق باشیم با ناراضگی. ما نباید بالای این جنگ کنیم و همه این مسئله های بزرگ نیستند، آنها مسئله های خرد اند. پس من از امت مسلمان خواهش میکنم که ما باید متحد باشیم و ما باید این امام ها را حرمت کنیم و باید علما ها را حرمت کنیم. کوشش کنیم که چقدر که نزدیکتر باشد از قرآن و حدیث صحیح پیروی کنیم. امیدوارم که به سوال جواب دادم. از آنچه راضیتان دادیم در راه الله صدقه کنید، پیش از آن که یکی از شما را مرگ فرا رسد و بگوید ای پروردگار من، چرا مرگی مرا اندکی و دیرتر نینداختی تا صدقه دهم و از شایستگان باشم؟